Салом алейкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Авто Лайфда. Чехолора дидем, бениҳоят сифатҳои нағз омадагиай. Успеть кунем, ки хел чехоло дигар намеёвем. Беҳтарин, беҳтарин сифатҳо омадагиай. Чехолои ассортимент бениҳоят зиёда. Баъд бисёре бародаро дер мекунанд, мега: «Ака, чехол кай меша, иш кай меша?» Ба ҳам хотир ҳамаи моделаш омадагиай. Биёен, Ватсапда бинависоем, ман суратҳошонро равон мекунам. Доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона дорам. Сифатҳои хуб, нархҳои дастрас дар Автолайфай. Ва бародарҷоно, якду бародар мошинои фурӯшӣ доранд, дастрочный фурӯшӣ ҳастай. Якумаш БМВ тройка, солаш 2002, ва гуфтааст, ки нархаш, бародарҷоно, 370 ҳазор рублай. Ба тоҷикӣ хато накунам, 40 ҳазор, 43 ҳазор сомонӣ мешавад. Нархи арзонаи. Номрои Ватсап ша мемонем. Бародар хеш Россиядай, бинависоненаш, муомила мекунад бо хатитон. Гуфтааст, ҳастанаш бениҳоят нағзай мошинчара. Касоеда ки БМВ тройка дар корай, метавонед зангш бизанед. Ва як бародари дигамон Портери фурӯшӣ дорад, дастрочный фурӯшиай, бародарҷоно, солаш 2002. Гуфта, ҳуҷҷатош, утилизатсияш ҳамаш кардагӣ тайёрай. Нархи 68 ҳазор сомониай. Мошин ягон кор, ягон камбудӣ надорад. Дар рӯи экрани зангш бизанед, бо ягон сумга муомила мешавад, вариантҳои алишияни дорад. Камри ду, бародаро, XLI, 2011 сол, объёми 2,5 қатӣ, утилизатсия кардагӣ тайёр. Як тамошо мекунем мошинчара. На видео ақибша бинен. Задний камера ҳам доштай. Состояние балонош. Ду та дари пешаш бесключевой доступ дора, чорта электропакет. Салонаш кожаный салон дай, коробка автомат, мультируль тарафа дора, автопилот дора, монитори Android установка кардагӣ, старт стоп, кондиционер, ҳамаш чётко кор мекунад. Салон шабини, чехолакҳои подушкадор задагӣ, люк ҳамон тарафа, утилизатсия кардагӣ тайёрай. 918 67 99 73 00 55 86 82. 100 чанд та гуфти, ака? 120 бо муомила мешава. Фақат сум вариант ялиш, фақат сум қати занг зай накарда чахчах кунем, бо муомила мешава. Камри ду. Опел хэтчбек, бардоро, Астраев, 97 сол, кондиционер, 1,6 16, Астра ҷиги задагӣ мотор. Як тамошош кунем. Состояние балонош, дискакҳои лезва мегам, хеле часпонагиаша. Салонаш. Салон палон ҳамаш тозай, бародар. Чанд шакая? 40 000. Дарошам губковать кардагӣ, хушрубдай. Поли мошин губковать, шумализатсия кишидаги, ака. Краскашам зура, ягон ҷош задагӣ, хир кардагӣ надора, полировка кардагӣ, тозаак. Ақибошам як бинен, дарои ақибаш ручной ай. Электропакет, центр замок ҳамаш кор мекунад. Электропакет, центр замок ҳамаш ҳаста, куж мод. Дарои пешаш электропакет ай, коробкаш механик, кондиционераш кор мекунад, мега. 364 ҳазор пробег. Ина ҳолати салонаш тозаак, хушрӯяш, чехолакҳои нав дора, юкнен. Ира чанд тафтаси, ака? 40 000 сомон, ака. Мошин ба тамоми санъат шивангони мошин, ака. 40 000 бо муомила мешава, фаҳми, ягон чи номро табгӯ. Гап нестай. Ам номро табгӯ. 988 988 19 17 13. 19 17 13. Наварамад, занг занед, чахчах кунед, бо муомила мешавад. Ҳамин номрода Ватсап ҳам ҳаста. Мерседес Е класс, бародаро, 2008 сол, объёми 2,3, дизел дора, солона тонировка дора. На як тамошо кунем мошинчара. На салонаш чхалакҳои нав задагӣ. Задний камера ҳам дора. Хибоша мебинем. Хоб, кожаный салон, на кожа, чхалакҳои нав задагӣ, таксаричош қатиша. Чуан доштай. На регировка боковой, чорта электропакет, мультирул, коробка автомат. На салонаш. Ира чандта? Мане. Охираш 80,000. Охираш 80,000. Норихта мон ира. 4 та 5. 4 та 5. 616 84. На марамат занг занен чах-чах. Марамат ина Хонда CR-V, бародарҷоно, солуш 2008. Хоб, корейский, объёми 2,4 хати, кондиционер, яхча, чорта баллони нав, беҳад состояниешам тозаи хушрӯ будааст. Оинои хафош тонировка дорам, даро электро. Так, салон сиёҳ, мультирул, хоб, автомат, сиденьяш кожа будааст, старт-стоп нест ва ручная. Хафошавани 120,000 сомонаш гуфтеста. Хоб, муомила мешавад, харидори конкретный бошад. Чорведия номеро акара мемонам, занг бизанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Так, е ам номеро телефон табуга кай ки ду ташт чорта як 388. Марамати Опел Астра J 2000 солаи, бародаро, 1,6 16 моторш. Хоб, тонировка кардагиай, чорта баллони нав. Салон шагирем, салонш кожа будааст. Чордараш электропакет, сиденьяи кожаный, шундаракесаш. Так, мультирул дора, кондиционерш кор мекунад. Хоб, 57 ҳазорш мегам, муомила дорад. Номеро яка 994 38 50 занг бизанен. Харидори конкрет набоша, бо савдои хушрӯам мешавад. Марамат ина Тойота Приус, бародаро, солуш 2010, як гашти гибрида, экономичный расходшон. Хоб, 92 000 сомонӣ мегам, муомила дора, бо харидори конкрет набоша, муомила мешавад. Ина салоншам як тамошо кунед, бародаро, салонаш серый будааст, серый салон. Хоб, оинои хафош тонировка дошта. Хоб, задний камераш японка ҳамаш. Нега тараф ҳамине. Номеро яка 994 38 50. Астра J дорад, Тойота Приус, Хонда CR-V, Тойота Алфард, Кемри, любой намуди мошин дорад. Занг бизанен, барои шумо бо бештар маълумот метаҳанд. Харидор бошен, муомила мешаванд. Бо марамат ина Опел Зефира бо соли 2011, бародарҷоно, объёми дв диққатияй, сепи ай моторш, двди сепи, бензини холи, вагон растаможка кардияй, тамом, чорта баллони нав. Ина салон шак мегирам, салон шам як бинем. Так, дута электро, мультируль дора. Хоб, сиденья ш кожа будааст, шаш скорость ай. Хоб, ин агар хафо бинед, мошин вагонай, состояние шуа даро шавич хеле маҳкам мешавад. 85 ҳазоруш мега. Харидори конкрет набоша, бо ягон чӣ муомила мешавад. Номеро табгу, ака, чандай? 7 81 00 90. 97 81 00 90.